ассалому алайкум шунавандагони арҷманд. бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. созмони байналхалқии тонг ҷаҳонӣ озмунеро эълон намуд, ки дар он метавонанд ҳар як муҳоҷир иштирок намояд. мо мехоҳем ки шумо тарзи истифодаи пахши мустақимро аз ҷои ҳодиса ҳамчун як роҳи ҳимояи ҳуқуқҳои худ омӯзед. аз ин рӯ мо озмуни нашри ҳуқуқҳоро эълон мекунем. мо шуморо даъват мекунем ки сабтҳои пахши барномаҳои худро ба мо фиристед, ки дар он шумо ҳуқуқҳои худ ва ҳуқуқҳои муҳоҷирони дигарро ба роҳи қонунӣ бо муваффақият ҳимоя мекунед. наворҳое ки шумо ба озмун мефиристед бояд ҳуҷҷатӣ бошанд, на саҳнагузорӣ, омадааст дар эълон. инчунин қайд шудааст, ки наворҳо набояд иғвогаронаву сохта бошанд. масъулони ин озмун мегӯянд, ки то 3 ноябр наворҳоро қабул мекунанду рӯзи 8 декабр, ки ҳамчун рӯзи муҳоҷирон эътироф шудааст, ғолибонро қадрдонӣ хоҳанд кард. рӯзномаи комсомольская правда маводеро чоп намуд, ки дар он сухан дар бораи як ифротгари тоҷик меравад. маҳмуд хоҷиев, ки соли 2011 бо як зани аз вилояти Новосибирск издивоҷ мекунаду онҳо соҳиби писар мешаванд. баъдан соли 2016 маҳмуд оилаи худро ба сайру гашт мебараду дар яке аз шаҳрҳои ироқ ҳамроҳи писараш ғайб мезананд. полиси ироқ, ки ба онҳо ин зан муроҷиат намудааст, кӯмаке кардан натавонистоасту ӯ ба Русия бармегардад. баъдан маълум мешавад, ки шавҳараш писарашро дуздида ба Афғонистон бурдаву бо яке аз гурӯҳҳои ифротгар пайвастааст. дертар маҳмуд ба завҷааш тамос гирифта чанд маротиба ба писараш низ иҷоза додааст, ки бо модараш суҳбат намояд. аммо соли 2018 яке аз рафиқони маҳмуд ба ин занг зада хабари марги маҳмудро расонидааст. инчунин маълум шудааст, ки фарзандашон Алик ҳоло дар тарбияи зани дигари афғонии маҳмуд қарор дорад. ин зан, ки номи ӯро комсомольская правда шартан Майя Казакова овардааст, то ҳол кӯшиши онро дорад, ки фарзандашро баргардонад ва тайёр аст ба Афғонистон сафар кунад. аммо мақомоти Русия то ҳол марги шавҳарашро напазируфтаанду ба ӯ иҷозат намедиҳанд аз ҳудуди Русия берун шавад. мақомоти Москав дар 85 истгоҳи метро экранҳои махсуси мултимедиявиро бо камераҳои назоратии видеоӣ насб мекунанд. онҳо метавонанд ҳаракатҳои шубҳаовари мусофиронро муайян намуда маълумотҳоро баррасӣ кунанд. дар худи метро ҷорӣ кардани чунин системаро зарурати пешниҳоди маълумоти иловагӣ ба мусофирон шарҳ доданд. аммо коршиносон огоҳ мекунанд, ки ин таҷҳизотро метавонанд бо мақсади маркетинг истифода намуда маълумотҳоро дар бораи мусофирон ҷамъоварӣ намоянд. дастрасӣ ба ин таҷҳизот ба кормандони метрополитени Москва ва маркази идоракунии Москав ва инчунин кормандони раёсати мудофиаи шаҳрвандӣ ва ҳолатҳои фавқулода дода мешавад. инчунин як ширкати маркетингӣ низ дастрасиро соҳиб шудааст, вале мансубияти ин ширкат то ҳоло муайян нест. дар маркази Москав дар ду хобгоҳ сабти тахаллуси беш аз 200 муҳоҷир ошкор карда шуд. кормандони полис пас аз гирифтани маълумот дар бораи сабти ғайриқонунии 217 шаҳрванди хориҷӣ дар ду хобгоҳ дар маркази Москав ба санҷиш шурӯъ карданд. 24 феврал ба полис иттилоъ расид, ки дар хобгоҳи воқеъ дар Галяновский проезд бинои 3А бинои 1 аз 22 декабри соли 2020 то 30 январи соли равон аз номи директори генералӣ 175 шаҳрванди хориҷиро ба қайд гузоштаанд, омадааст дар хабари полис. аммо чуноне ки маълум шудааст, ба ин кор нафароне даст доштанд, ки ба компютери роҳбари хобгоҳ дастрасӣ доштанд. чунин вазъ дар хобгоҳе дар кӯчаи Галяновская хонаи 7А бинои 4, ки дар он 42 муҳоҷир аз 27 то 29 январ ба қайди муҳоҷират гузошта шуда буданд низ ошкор карда шуд. аз рӯи ин далел тафтиши пешакӣ гузаронида мешавад, илова кардааст ТАСС. президенти иёлоти муттаҳидаи амрико ҷо Байден фармони дигари пешгузаштаи худ Доналд Трампро дар бораи манъи вуруди баъзе шаҳрвандони хориҷро ба кишвараш бекор кард. дар ин бора хадамоти матбуоти Кохи сафед дирӯз хабар дод. ёдовар мешавем, ки моҳи апрели соли гузашта Трамп санадеро имзо кард, ки вуруди муҳоҷирони меҳнатиро дар давраи пандемияи COVID-19 ба бозори меҳнатии Амрико манъ мекард.
бар замми ин президенти собиқ ин фармонро 2 маротиба тамдид карда буд. Байден ин санадро бекор карда изҳор дошт ки он манфиатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ҳимоя намекунад. ин ба Иёлоти Муттаҳида зарар мерасонад, аз он ҷумла ба якҷоя шудани аъзои оилаи шаҳрвандони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва сокинони доимии қонунӣ бо оилаҳои худ монеъ мешавад. инчунин ба соҳаҳои иқтисодиёти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ки мутахассисон аз тамоми ҷаҳон кор мекунанд зарар мерасонад ва ин ба одамоне ки дар доираи лотареяи салона яъне грин карт раводиди муҳоҷират гирифтаанд зарар мерасонад, изҳор дошт сарвари давлат. хадамоти гумруки Иркутск ҳангоми назорати гумрукӣ дар фурудгоҳ аз бағоҷи 2 шаҳрванди Тоҷикистон беш аз 1 кило маъбоди номаълумро дарёфт кардааст. 2 бастаи вазнашон тақрибан 1 килограммӣ барои ташхис фиристода шудаанд ва дар ҳар 2 ҳолат ташхис нишон додааст ки ин маҳсулот нос будааст. ин нафарон ба Иркутск аз душанбе расиданд. онҳо кӯшиш карданд ки маҳсулоти ғайриқонуниро аз тариқи долони сабз интиқол диҳанд, дар ҳоле ки эъломияи гумрукии мусофирон ворид кардани маълумот дар бораи маҳсулоти тамокуро ҳатмӣ медонанд. ҳоло кормандони гумрук дар бораи оғози парвандаҳои маъмурӣ ва ба ҷавобгарӣ кашидани ин нафарон қарорҳо қабул мекунанд. бояд қайд кард ки барои истифодаи шахсӣ ба шаҳрвандон иҷозат дода мешавад ки ба Русия 250 грамм тамоку, инчунин 200 дона сигор ё 50 дона сигара ё навъҳои дигари маҳсулоти тамокудор ки вазни умумияшон на бештар аз 250 грамм аст иҷозат медиҳад. аммо синни ин нафарон бояд ҳатман ба 18 солагӣ расида бошад. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Москав. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. тансиҳату сарбаланд бошед, шунавандагони азиз.